филиали ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон дар вилояти суғд барои саривақт кӯмак расонидан ба табақаи ниёзмандону осебпазирони ҷомеа мизи мудаввар доир намуд. Ташкил ва гузаронидани чунин иқдом бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд гузаронида шуд. мақсади он расонидани кӯмаки моддӣ ба зарардидагони офатҳои табиӣ ва беморони сироятиву ғайрисироятӣ мебошад. Парвиз Ҷабборов, котиби иҷроии филиали ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон дар вилояти суғд мегӯяд ки филиал дар доираи лоиҳаи сурат бахшидани фаъолиятҳои маҳаллӣ дар шароити бӯҳронҳои гуманитарӣ ва тандурустӣ мизи мудавварро ташкил намуд. ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон ки яке аз кӯҳантарин ва калонтарин ташкилоти ҷамъиятии ҷумҳурӣ маҳсуб меёбад ва рисолати хешро ҳамчун ҷиҳати расонидани кӯмак ба зарардидагони офатҳои табиӣ, муноқишаҳои мусаллаҳона, беморони сироятиву ғайрисироятӣ ва дар маҷмӯъ ба табақаи ниёзманду осебпазири ҷомеа вазифаи хешро иҷро мерасонад. филиали ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон дар вилояти суғд ва филиалҳои он дар шаҳру ноҳияҳо албатта бо дастгириву пуштибонии ҳамешагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ташаббусу иқдомҳо ва барномаҳои лоиҳаҳоро амалӣ менамояд. дар вилояти суғд бори дуюм аст ки бо дастгириву маблағгузории созмони аврупо мизи мудаввар гузаронида мешавад то зарардидагону осебдидагон саривақт ба кӯмак фаро гирифта шаванд. ҳадаф баланд бардоштани маърифати аҳолӣ ба кӯмакҳои башардӯстона аст. ин гуна чорабиниҳо на танҳо дар вилоят балки дар дигар минтақаҳои тоҷикистон амалӣ карда мешавад. нақши ҳилоли аҳмари тоҷикистон ташкилотҳои дигари байналхалқии шарикони ҳамкори моро дар чӣ мебинед? ба кадом масъалаҳо ба иловаи он масъалаҳое ки ишора карда шуд мо бояд бештар таваҷҷӯҳ бикунем ва аз назари шумо боз муҳимаш ҳамин аст. пешниҳоди шумо чӣ аст ки ҳамин масъалаҳо хубтару беҳтар бо харҷи кам имкон дошта бошад, лекин муассиртар, натиҷабахштар амалӣ карда шавад. мизи мудаввар беш аз 5 соат давом карда паҳлӯҳои гуногуни мушкилоти саривақт расонидани кӯмак ба зарардидагонро баррасӣ кард. дар рафти он кор дар гурӯҳҳои корӣ, такмили роҳҳои беҳтар амалӣ кардани барнома ва ҳамкориҳоро баҳс карданд. гузориши Манзура Бахтиёрзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.